салом бинандагони арҷманд, имрӯз сешанбе 20 июни аст. дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи созишномаи нави Тоҷикистону Русия дар бораи таъмини амнияти иттилоотӣ, поин омадани қурби рубл дар Тоҷикистон, дарсҳои адолату баробарҳуқуқӣ барои занҳои судияи Тоҷикистон, идомаи ҷустуҷӯи киштии зериобие ки Титаникро намоиш медод ва вокуниши тими Григорий Лепс ба манъи консерташ дар Қазоқистон ва хабарҳои дигар мегӯем. субҳи 20 июн низомиёни Украина гузориш доданд, ки шаби гузашта Киев ва чанд шаҳри дигар ҳадафи оташи густурдаи нерӯҳои Русия қарор гирифтанд. Серҳий Попко, волии вилояти Киев, дар шабакаи иҷтимоии Телеграм навишт, ки низоми мудофиаи зидди ҳавои камаш 20 ҳавопаймои бидуни сарнишини истеҳсоли Эронро хунсо кард. То кунун дар бораи талафоти ҷониву молӣ аз ин ҳамла нашр нашудааст. Дар вилояти Сумы аз оташи нерӯҳои Русия як фарди мулкӣ кушта шудааст. ин иттилоъро мансабдорони Сумы интишор карданд ва мақомдорони вилоятҳои Запорожья ва Лвиви Украина низ дар бораи ҳадафи оташи Русия қарор гирифтани сохторҳои мулкӣ, фермаҳои кишоварзӣ ва манзили зисти мардум гузориш нашр карданд. Тоҷикистону Русия созишномаи ҳамкорӣ дар соҳаи таъмини амнияти иттилоотии байналмилалиро имзо карданд. Ин санад, ки шоми 19 июн дар Москав аз ҷониби вазирони корҳои хориҷии ду кишвар Сироҷиддин Муҳриддин ва Сергей Лавров имзо шуд. Ба қавли мақомот, барои рушди ҳамкориҳои ду кишвар мутобиқ ба Оинномаи Созмони Милали Муттаҳид, пеш аз ҳама аз дидгоҳи адами дахолат ба умури дохилии кишварҳои мустақил равона шудааст. Яке аз вазифаҳои ин санад, ба қавли мақомот, боло бурдани ҳимояти иттилоотии захираҳои иттилоотӣ аз дахолати беруна мебошад. ҷузъиёти дигари ин санад нашр намешавад. Тоҷикистон ва Русия дар феҳристи кишварҳои поймолкунандаи ашадии озодии баён ва маълумот ва саркӯбгари ҳама пойгоҳҳои иттилоотии мунаққиди ҳукумат мебошанд. намояндагони иттиҳоди занони судя дар Тоҷикистон, ки аз таъсисаш як сол гузашт, барои омӯхтани роҳҳои тақвияти нақши занон дар низоми додгустарӣ ба Аврупо рафтанд. Дар як давраи омӯзишӣ дар шаҳри Барселона, Испания, 6 узви ин созмон роҳҳои дастрасии занону духтарон ба адолат, боло бурдани мавқеи қурбониёни хушунат ба ҳангоми баррасии қазияҳои вобаста ба поймолшавии ҳуқуқи занону духтарон, аз байн бурдани боварҳои шахшударо омӯхтанд. Мавҷуда Пулодӣ, раиси иттиҳоди бонувони додрас, изҳори умедворӣ кардааст, ки чунин омӯзишҳо барои беҳтар шудани таҷрибаи кори судяҳои зан дар Тоҷикистон мусоидат мекунад. иттиҳоди занони судя дар Тоҷикистон моҳи майи соли 2022 бо пуштибонии Созмони амнияту ҳамкории Аврупо таъсис шуд. низоми додгустарии Тоҷикистон солҳои охир барои он танқид мешавад, ки қарорҳои дорои ангезаҳои сиёсӣ қабул мекунад ва вазифаи судя таъинотӣ мебошад. ای هموطنی عزیزتر از جان، ای یوسف امروزین کنعان، بیرون ز وطن چی حال داری؟ بیا و از روزگارت ما را آشنا کن. بینندگان عزیز، اگر شما دور از تاجیکستانید و از نازکی‌های مهاجرت آگاه هستید و می‌خواهید دیگران نیز بدانند، پس این برنامه برای شماست. روزگار مهاجر، مطابق شوی با محیط نو، قصه‌های انسانی و سبق‌های حیاتی. амалиёти ҷустуҷӯи киштии зериобие, ки ҷаҳонгардонро барои тамошои оворҳои киштии маъруфи Титаник дар обҳои уқёнуси Атлантик мебурд, идома дорад. Киштӣ дар бистари уқёнуси марбут ба ҷанубу шарқи Канада нопадид шудааст. дар ин бора ширкати идоракунандаи киштӣ ва ҳам мақомоти амрикоӣ хабар доданд. дар як изҳороташ ширкати Ocean Gate Expeditions рӯзи 19 июн гуфт, ки барои наҷоти онҳое, ки дар дохили киштии зериобӣ ҳастанд, тамоми нерӯҳо сафарбар шуданд. бовар меравад, дар дохили киштӣ ҳангоми нопадид шудани он 5 нафар қарор дошт. ба иттилои нерӯҳои назорати дарёии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ҳама тамосҳо бо киштӣ рӯзи 18 июн 1 соату 45 дақиқа баъди ба ҳаракат даромадани он қатъ шуд. амалиёти наҷот бо ширкати нерӯҳои дарёию ҳавоӣ идома дорад. раҳбари дастаи ҳунарии овозхони русиягӣ Григорий Лепс гуфт, Қазоқистон як кишвари дигари русбадбин аст ва ин овозхон аз пуштибонияш аз Кремлин дар ҷанги зидди Украина даст намекашад. изҳороти Владимир Урюпин баъди он садо дод, ки рӯзи 19 июн дар пайи мавҷи интиқодҳо аз қарори дар Қазоқистон барпо шудани консерти ҳунарии Лепс, яке аз ҳунармандони тарафдори ҷанги Москав алайҳи Украина консертро бекор карданд.
консерт бояд 18 июл дар шаҳри Конаев барпо мешуд. Григорий Лепс ва Николай Басков, ситораҳои консертҳои давлатӣ дар Русия, ахиран гуфтанд омода ҳастанд барои ҳар як тонки нобудшудаи украинӣ 1 миллион рубл ҷоиза диҳанд. 20 июн рӯзи ҷаҳонии паноҳҷӯён аст. Дар Тоҷикистон ҳам бо сабаби саркӯбҳои сиёсӣ ва то рафт маҳдуд шудани озодиҳо шумори муайяни шаҳрвандон рӯ ба кишварҳои амну бехатар меоранд, то ки барои ақидаву мавқеи интиқодиашон таъқиб нашаванд. Як ҳомии ҳуқуқи паноҳҷӯён дар Аврупо гуфт, дар 2 соли охир 15% муроҷиаткунандаҳо аз Тоҷикистон ҳаққи паноҳандагӣ гирифтанд. дар ин бора матлаби вижееро дар вебсайти радиои Озодӣ мутолиа кунед. дар як моҳи охир қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон кам-кам поин меравад. Як иқтисодшинос дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ки сабаби поинравии то рафти қурби рубли русӣ, ки даромади аксар муҳоҷирони тоҷик ба он вобаста аст, таъсири таҳримҳо ба иқтисоди Русия ва ниёзи худи ин кишвар ба пули бештар бо сабаби ҷанги беасосаш дар Украина мебошад. зимнан дар барномаи таҳлилию хабарии ахбори Озодӣ дар ин бора муфассалтар маълумот медиҳем. ба ин тартиб бино ба иттилои Бонки Милли қурби рубли русӣ имрӯз ҳам каме поин омада 129 сомонию 50 дирҳамро ташкил додааст. вале дар бонкҳои тиҷоратӣ дар давоми рӯз то 126 сомонӣ фаромад. қурби доллари амрикоӣ бетағйир аст 10 сомонию 91 дирҳам ва 1 евро 11 сомонию 92 дирҳам. ин буд сархати чанд хабар. 4 соат баъд моро дар барномаи ахбори Озодӣ тамошо кунед. рӯзи хуб.